салом алайкум ба ҳама дӯстони азиз. хуш омадем ба канали ма забони англисӣ аз нов бо Муҳаммадҳусайн Абдураҳимов. муддати дароз да алоқа набаромада будам да имина ютуб ба хотири он ки якчанд проблемаҳои шахсӣ будан, асоби на бо саломатӣ сиёз доранд, саломатим камтарак безеб шидагӣ буд. ҳамин сабаб ҳайқафҳои саломатимо буда ине ки алҳамдулиллоҳ бози ҳамаш хуб шидагӣ, алҳамдулиллоҳ баргаштем, бо вастанавӣ чидем ва ина видео кардастем. раҳмат ки маро тамошо мекунед, раҳмат ки видеои мара ждат мекунед, дарсҳои мара ждат мекунед ва мара поддержка мекунед. ҳазор рамат ман миннатдор аз замин то осмон, аз ҳар яктаи шумо. бисёре баъд дар муддати як моҳ ман набудам, як моҳ мумкин зиёдтар, ҳамин муддати як моҳ ман фақат фикр кардам ки чӣ хеле кунем блоги дарсҳои англисира, блоги инстаграмма, блоги телеграм-каналма, блоги инстаграм дар бораи дигар чиза, блоги телеграму қати ютубум дар бораи як чиза, дар бораи англисӣ. Хеле фикр кардам, надонистам чӣ хеле кунам ва ҳозира шуда ба хулосаи омадагим ки бисёртар акцентироваться дар ютуб блог мекунам. ютуб блог снимат мекунам хеле видеоҳо, видеоҳои дарсӣ ва инчунин видеоҳои суҳбат кардан бо шумо дар бораи в целом чӣ хел ба мақсадҳо метавонем расида, чӣ хел муваффақ шида метавонем дар ҳамин зиндагӣ. Ман як бачаи простойм, бисёриатон медонед мара. Ман ҳамин худам кӯшиш мекунам ки дар зиндагӣ ягон чиз бошам. ба суми ягон кас фахр намекунам ва мехоҳам ки худам дар ҳамин зиндагӣ муваффақ бошам ба кӯмаки Парвардигор ва дуоҳои падару модару бародаронам ё рафиқом. хоб дӯстон, ҳамаи чизи мисол реални чизе ки чӣ хеле ҳастам хела дар ин блогам нишон медиҳам. Фикр мекунам ки фикр кардастам ки якта блог ба забони русӣ кушом ва видеои блог, развития, саморазвития и так далеро дар ҳамон блоги получается русим снимат карда партом. ва дар ин блогам танҳо забони англисиро дарс бидем ва танҳо забони англисӣ бихонем. мебинем хай насиб худо хоҳад, планҳо бисёранд, идеяҳо именно ва единствени ҳаракат кардан дар кора. ҳаракат мекунем, насиб худо хоҳад. Вот. дар бораи дарсҳои англисӣ дӯстон, дарсҳои англисиро кӯшиш мекунам ки регуляр баровардан бигирам, барое ки хай худтон медонед ки ман беғарзи дарс корбори ҳамин блогам ки ман дар мисол ягон сум намеёра, бисёриҳо мумкин бовар накунанд ки дар ҳақиқат ҳамин блоги ман дар ягон сум намеёра. ва просто ради ёрдам барои ҳамин ман худам хурсанд мешавам ва ҳаловат мебарам аз ягон каса ягон чиза ёрдам додан ва ҳамин сабаб ҳамин блогҳоро пеш мебарам ва именно ютуба. беғарз ҳамин блогҳом бо мисол дарсҳои худ ман дорам, дар донишгоҳ мехонам, баъзеҳо медонанд, баъзеҳо намедонанд, дар Италия таҳсил мекунам ва ғайр аз дарсҳо ва блог инчунин бо кор мекунам кам-кам. Подработка ягон ҷо кор мебарам, мекунам ё ки официально, ё ки подработка. Так что ман кӯшиш мекунам ки дарсҳоро буброрам дӯстон, не ки абишат карда гуфти гапи русо наметавонам ки тез-тез мебуроянд ё ки дар як ҳафта чанд бор мебуроянд. ягона чизи гуфта метавонам, кӯшиш мекунам ки ба як сатҳи хеле хуб оварда расонам шуморо, барои он ки и аввали аввал ба хубии худ май, барои охирати худ май ва дуюм барои ҷомеаи тоҷикҳои худмонай. тоҷикҳои худмона ёрдам кардан ягон ба саводнокишон хубтар мешавад. хеле хубай барои манфиати ҷомеаи худмон именно ва хизмат ба халқ. иншоаллоҳ кӯшиш мекунам ки ҳамин корҳоро бикунам ба ҳамин хотир. хоб, за последний месяц ки ҳамин як моҳи гузашта бахшиш ман кам-кам калимаҳои русӣ истифода мебарам, аз сабаби ки ман 4-5 сол дар Россия будам, дар Москва таҳсил мекардам ва ҳамин сабаб камтарак русифитсированӣ шидагием. фикр мекунам ки умедворам ки точнее ки шумо ин чиза жёстка реагировать намекунед. дар ҳамин давоми якним моҳ ки дар фазои маҷозӣ бигӯем қариб набудам, бисёр чиза переосмыслит кардам, фикрҳоам анализ кардам дар бораи бисёри чиз дар ҳамин зиндагӣ
ва аснои чиз дар бораи ҳамин блог, дар бораи Instagram ва дар бораи YouTube хеле фикрҳоро ҳаллиш кардам. Ва инчунин дар бораи дарсҳои англисӣ ки дар бораи яъне гап мезанем дӯстон. Дарсҳои англисӣ аввал биёин сар мекунем аз дарсҳои англисӣ, баъд давом метем. Дарсҳои англисиро аввал ман рӯи курсҳое ки пештара запис доштам, рӯи ҳамаҳо пеш мебурдам. Ва дидам ки на ҳама метавонад успеҳ карда, на ҳама да ҳеҷ чиз удобнияй, на ҳама да практикаи дастачни мераса ва на ҳама ҳамин чиз манфиати хуб метавонад гирифта. Ва аз ҳамин сабаб ба хулосае омадам ки як плани навқати дарсҳоро камтарак хубтар мекунем. Ва именно кадом план ман наметавонам ҳозир гуфта ки дар як ҳафта чандта дарс мебурояд, барое ки ҳар вақте ки ман холӣ шидам, кӯшиш мекунам ки дар ҳамон рӯзи холигӣ бисёр дарс запис кунам ва мумкин як рӯза ҳамаша партом, бо як ҳафтаи дига напартом. Як рӯза мумкин ман ҳозир мисол гуфтастам, ҳама мисол бо фикр накунед ки ҳамахел мешавад. Мисол дар як рӯз мумкин 3 урок партом ё 4 урок партом, як ҳафта ним ҳафтаи дига бо напартом. Ҳамахел мумкин шавад. Ва дарсҳо бисёртар на практику будут направлены, чтобы ки бисёртар мо қад шумо практика кунем. Практика ҳар як мавзӯи грамматикие ки мо мегзарем, ҳамонро мо бисёр практика кунем. Ҳам дар ҳаминҷо практика мекунем, ҳам дар телеграм-канал мо практика мекунем. Дӯстони азиз, телеграм-каналда мо тест мегзарем, калимаро зиёд мекунем ва чизое ки мисол ма конспектое ки дар ҳамин YouTube мекунемшон, конспектоша дар мумкин охири моҳда ё охири ҳафтада дар телеграм партом обязательно. Барои чи? Амрӯзи дарсӣ не, барои он ки ман конспекторо партом, агар шумо мегӯед хай конспектош ҳастем, мо наменависем. Ҳамин сабаб ман кӯшиш мекунам ки як хеле кунам ки шумода бисёртар польза биёяд, шумо тест, на ин ки тезтар ва хубтар, амиқтар ёд бигиред ҳамин забони англисиро. Получается, практика бисёр мекунем, грамматикаро мефаҳмонам, 3-4 дарс практика мекунем ва ба як дарси дига диктант ворид мешавад дӯстон. Диктант барои он ки закрепит кунем материалҳои гузаштагиро. То есть на танҳо ҳарқафҳои ман шумо такрор мекунед, менависед, балки шумо рани практика мекунед ва калаихтонен дар кор медаронед гуфти гапҳо. Ба ҳамин хотир дӯстон, умедворам ки шумо кӯшиш мекунед ки ранги маворе ҳаракат кунед аз қафои ман ва аймада хубтар, беҳтар бошен. Чунон ки шумо уже аймада беҳтар, хубтар ҳастен. Барое ки шумо маро тамошо кардастед ва забони англисиро қатъи ман ёд гирифтанед. Самостоятельно ама бошам, иловагӣ рафтагиам. Ман иродае надоштам ки мумкин худумтоқа самостоятельно биомӯзам. Ва чунон ки шумо маро тамошо мекунед, уже шумо аймада беҳтарен дӯстон. Ва забондонитон насиб Худо хоҳад аймада беҳтар мешавад. Хуб дӯстон, диктант мешавад бо грамматика, бо практика, бо ҳамхел диктант ва кӯшиш мекунем ки майда қадам ба қадам, оҳиста оҳиста забони англисиро айхид кунем. Ва дар бобати блоги Instagram-ам ростиш намедонам ҳозир ман блоги Instagram-ма чӣ кор кунам. Ман честно мегӯям, 118,000 подписчик дорем. Намедонам блог дар бораи чӣ снимат кунам, барое ки бисёри одаморо мебинам дар бораи в основном ҳамин саморазвития, мотиватсия метан, ин мекунан, он мекунан. Мисол зиндагии ништяк как будто нишон медиҳанд ки зиндагии маро бинед гарания хеле хеле. Ман намехоҳам ранги ҳамхели блогеро бошам. Ман мехоҳам чизи реалне ҳамонро нишон бидам. Ман ина бародаро, хоҳарое ки маро тамошо кардастед, мумкин дар вақте ки шумо ира видеоро тамошо мекунед, мумкин ман уже кор дабурам. Ман ира ҳозир запис кардастам, мумкин ҳозир партомаш, мумкин пага партомаш. Ба наздикӣ кор да мебурам. Муаллими англисӣ, мисол англисӣ дарс медиҳам, англисиро хуб медонам. Мисол бо одаморо ёрдам мекунам барои дохилшавӣ ба Италия ва блоги худам пеш мебарам. Мегӯям то ки блоги худам сум кор намекунам, бисёриҳо бовар намекунанд. Ба наздикӣ ман ин бачае ки маро мебинанд ки мумкин баъзеҳо хиёл карданд ки ман ягон одами муваффақ шидагӣ, ман ҳеҷ кар не шидагии молӣ. Ман ба наздикӣ корда ранги офитсант мебурам, кор мекунам дӯстон. Ва ин чизда ягон мисол ҷои айбшан нестай, гуфтаншан нестай, барое ки любой кор барои мардака корае.
ва барои чӣ ман гапа гуфтастам дӯстон? Мумкин ки моментҳои ҳамун коркини рани дар ҳамин Европа имена официант имена дар ҷое ки мерам кор мекунам ҷои хеле хушрӯй нишон битам. Барои он гуфтастам ки дӯстон шумо бифаҳмед ки ягон чиз мисол одамое ки зиндагии ништӣ агар нишон медиҳанд дар Инстаграм на самом деле хеле неста. Зиндагии ҳама ранги ҳамин зиндагии одамое ки ҳама Инстаграмро тамошо мекунанд. Мисол зиндагии ман ранги зиндагии шумо обычное. Ягона фарқиятш ҳамине ки ман дар Европаям, а шумо бошен дар Тоҷикистон ё дар Россияен, агар ки дар он ҷо бошен. Не ки баъзеҳои шумо уже дар Европаен, дар Америкаен, дар Австралияен. Одамое ки мисол фарқиятшонро гуфтастам, одамое ки мумкин дар дигар давлатҳои худмон бошанд ва давлатҳои Россия бошанд, дар муҳоҷирати дигар давлатҳои мисол СНГ бошанд. Ҳамада беҳтарин ҷо не ки дӯстон. Ҳамчун як бачае ки мисол чанд сол дар Россия зиндагӣ кардагим, война шукри Худо як сол қариб ним сол мешавад ки қариб дар Италия зиндагӣ кардастам. Ҳамада беҳтарин ҷо ватани худмонае. Ватани худмонае дигар беҳтарин ҷо дар зиндагӣ намешавад. Биҳишти рӯи замин биҳишт дар ҳамин рӯи замин барои ҳар як инсон ватани хишае ва барои манам Тоҷикистонае. Ва фарқияти мо мумкин ҳамин қадар да бошад. Дигар ягон фарқият надорем. Мебироем кор мекунем, ранги ҳамавори ҳаракат мекунем, 10-12 соатӣ кор мекунем. Ягон ҷои инвайш несте. ҳам кӯшиш мекунем ки иншоалло ба хоси Худо шумо рани англисӣ ягон чиз бифаҳмонам, ёд битам, ягон ҳолзае худам ба шумо бираса. Балки мехоҳам шумо бифаҳмем ки мақсад зиндагӣ дар любой кора карда мешавад, метавонем карда ва қин неста, ҳаракат кунем, ҳамаш мешавад. Ва ҳамаи ҳамин кор мисол ба хотири он мешавад ки гуфти гапҳо одамо дар нишон бидем ки пешравӣ кардан ва ба мақсадҳои худ расидан як чиза талаб мекунад. Ҳаракат кардан. Аввали аввал таваккал ба Худо, дуюм желания ва ҳаракат кардан. Як чиз гуфтам не ки се чизае. Ҳамин ҳамаш ҳаракат мекунӣ ки ба Худо таваккал кунӣ, ҳаракат мекунӣ ки желаният пайдо шавад, барои желания просто так пайдо намешавад ку, ва ҳараката сар мекунӣ ки ба мақсаду зуд расӣ. Получается ҳамин совокупности се чизе ки основной чизиш ба як чиз меравад, ба як шохаанд. ҳамашон як шоха сар мешаванд. Хоб, ба ҳамин хотир дӯстон, ягон майда фикр накунем ки одамоне ки дар Инстаграм ё дар Ютуб зиндагишонро нишон медиҳанд, ӯ гаррени зӯранд. Не, ягон кас гаррени зӯр нестай, ягон кас аз шумода беҳтар нестай. Фикр накунед хеле ва зиндагии шуморо не яке аз зиндагии беҳтаринанд. Хушбахтӣ дар ҳамин зиндагиро ман дар чӣ фаҳмидам дар ҳамин якним моҳ, ки аввали аввал ба Худо наздик бошӣ. Ҳама вақт дилет да боша ки Худо дорӣ, ки любой проблема шид, аввали аввал Худо ҳастай. Ва баъдаи ҳамине ки дӯстон падару модаратон дар қайди ҳаёт бошанд ва саломат бошанд. Ва агар ки бародару додару апаву хоҳар дошта бошед, ҳамаҳоро саломат бошанд. Ин ҳамин қадар чиз боша, уже шумо яке аз хушбахттарин инсонҳо дар ҳамин ҷаҳони ҳозира метавонем ба ҳисоб барем. Пул, мол, дунё ин чизо гузарандаанд. Приходящие меоянд, мераванд. Пас дар ин чизо мо бояд дил набандем. Бояд фақат ба атрофиёнмон нигоҳ кунем, фақат хурсанд, шукргузор бошем ва ҳама вақт таваккал ба Худо бошем дӯстон. Хоб, мо ҳамамон бояд ин чизое ки ман гуфтастам маънои оро надорад ки мо бояд ҳаракат накунем ки мақсад муваффақ бишем. Не дӯстон, ба ҳеҷ ваҷ. Ин гапҳои ман маънои он надорад ки дӯстон мо бояд дода нашавем ба чизои физикии ҳамин дунёе ки мо дар он зиндагӣ мекунем. Пас дӯстон, мегзарем як бор дигар ба ҳамин мавзӯи англисӣ. Оҳиста оҳиста ҳамин дарсҳои англисие ки мо метем, иншоалло кӯшиш мекунем ҳамёрани бояд шуморо кӯшиш кунем ки шуморо бисёртар, хубтар ва ба мақсадҳои худтон наздиктар кунанд. Ба ҳамин хотир дӯстон, илтимос, дарсҳоро бо диққат гӯш кунед, нависен дафтаратон, дар конспект кунед. Конспект кардан гарин чизи муҳимае дӯстон. Дафтаратонро кушоед, ҳайқафҳои ман нависен, ҳайқафҳои ман тарҷумаҳошро нависен ва ҳаракат кунед ки
ҳама вақт мисол ами арқафои ма такрор кунед. Ва дар бобати бо чизе гуфтанӣ будам ки як калам ҳозир биромад, ҳозир ку як ба ёдам биёяд. Хай дар бобати ҳамин дарсҳо гуфтанӣ будам в целом ки конспект бояд бикунед дӯстон, бояд аҳамият бидем ки гап дар бораи чия калимаҳо мешаванд, бисёр калимаҳоро дар дафтаротон нависем, аз ёд кунед. Дар телеграм-каналам ссилкашам мемонам ҳам дар описания, ҳам ҳаминҷо дар ягон ҷо дар мебирояд ссилкаш. Ана бидрони телеграм дар подписатсия кунед дӯстон, ба хотири он ки дар уҷа рани мисол чӣ мерава, тестҳо мешаванд ай забони англисӣ, ай бисёри мисол мавзӯе ки мегзарем практика мешаванд. Дар бобати чизе гуфтанӣ будам ки ина дар ёдам мезад. Аввал ма вақте ки блоги хидмат дар инстаграм сар кардам, ҳаракат мекардам ки ҳамаи корро барои подписчик ва барои лайк кунам. Ва дар ҳамин якним моҳ ма переосмыслил кардам ки ма кори хато мекардам, нияти хато доштам. Нияте ки подписчик бисёр ҷамъ кунам ва дар байни мардум машҳур шавам, то ки бисёриҳо маро бишносанд. Бисёриҳо маро бишносанд то чӣ? То ки чӣ шава? Ва ба ҳамин саволам худам ҷавоб дода натонистам. Ва хела назарам ва фикроним дар бобати блог дар инстаграм именно машҳур шидан хела иваз шид. Ва фаҳмидам ки машҳурият ба ман ягон чиз намета ва барои ман вобше дар кор нестай. Ва ягона чизе ки ман бояд бикунам, ман бояд ҳаракат кунам, одамода ёрдам кунам ва пользаи хидмат ба одамо, мардум бирасонам. Ва ҳамин чиза худамда қабул кардам. Ба он хотир дар инстаграм ани видео ё редка мепартом, ё намепартом ва намедонам оянда мумкин пага ё рӯзига уже чӣ мешава. Не ки барои худам ҳамин чиза фаҳмидам ва қабул кардам ки ана барои лайк, комментария, подписчик ман ягон кора дар инстаграм ва дигар ана чиём дигар фазои маҷозӣ социални сетом намекунам. Не ки дӯстон, не ки дорои ҷавози ма бугӯ мегӯӣ ки ба мегӯем ки ака ҳозир хеле гуфтӣ, бо хеле гуфтӣ се. Барои паҳн гардидани видеоҳои мо, видеоҳое ки ман барои шумо мекунам, дарсҳо ҳам хеле видеоҳо, мада ёрдами шумо дар кора дӯстон. Як лайк мондан, ҳозир мо мегӯем ки ака худам гуфтӣ барои лайк намекунам ку. Ман худам гуфтам барои лайк намекунам дӯстон. Ман барои мардума кӯшиш кардастам ҳамин корро бикунам ки мардум бибинанд. Не ки ҳамин фазои маҷозӣ як чизе ҳастае ки ҳамхелӣ видеоатон лайк нагирад, дигарон намебинанд дӯстон. Дигарон намебинанд, дигарон на бархурдор намешаванд. Миллион одамоне ҳастанд тоҷикои худмон, чӣ дар даруни мамлакати худмон, дар Тоҷикистони дӯстдоштаи худмон, чӣ дар Аврупо, дар Америка, дар дигар давлатҳо ки мехоҳанд забони англисиро хит кунанд, шароит надоранд, ё ин ки ягон мисол ягон камбудӣ доранд, финансовое положенияшон хуб нестае, ё ягон мушкилӣ доранд ки намедонанд ки дар киҷо бихонанд ва қаттикӣ бихонанд. Ва именно маҳз барои ҳамин одамо фаҳмидан мо бояд видеои мо лайк бисёр бигирад дӯстон. Ҳамин лайкҳо, ҳамин чизҳо маро ягон сум намеёранд дӯстон. ход бовар кунед, мекунед накунед, хай таваккалтон ба худо. Просто агар сум меовардак, ман ҳамаи корро мепардохтам, офитсиантӣ намекардам, ин ҳамин коруборро меқабидам, видео фақат мекардам. Не ки афсӯс ки сум намеёрад ва маҷбурам ки ман аз шумо бихоҳам ки маро дар видеоҳо ман лайк монед, то ки видео паҳн шава максималан ва одамони дигар аз дарсҳои мо, аз видеоҳои мо бархурдор шаванд ва як чиза ёд бигиранд. Ягона фоидаи ки ба ман мераса ва ин фоидаи беҳтарин аида дигар фоида сум пум, вақте ки ин фоидаро фикр мекунӣ, сум пум дигар дар назари дуқа чизе наметова. Савобай. Савоб беҳтарин чизай ҳам дар дунё, ҳам дар охират. Дуое ки шумо дар ҳаққи ман мекунед, дуои комментариҳои шуморо ман мехонам дӯстон. Ман хеле миннатдорам дӯстон, аз замин то осмона. Ба ҳамин хотир дӯстони азизи ман дуо кунед дар ҳаққам. Ҳама чиз дуо, одам ба дуо мешукуфа, ба дуо месабза. Дуо кунед дар ҳаққам.
илтимос қин неста я лайк монен чтобы дига одаморо ин бина поделиться кунен комментария нависен чӣ гап мерасен даже агар хей дарин бинависен ягон гап безебани бинависен мазиқ намешавам сами главни видео паҳн шава одамои дига бинанд сами главни ягон фоидамон ба мардум бираса дӯстон ба ҳамин хотир дӯстон умедворам ва хеле боварӣ дорам ки мардуми тоҷики мо беҳтарин мардуманд беҳтарин мардуманд мардуми дастёранд мардуми хоксоранд мардуми хубанд ки якдигарро дастгирӣ мекунанд ва якдигарро ягон майда мисол да положение безеб агар дидан ягон каса намепартоянаш ва ман боварӣ дорам ки шумо ҳамун наслен ҳамин насли тоҷикои худмонен дӯстон ки якдигарро поддержка мекунен пас дӯстон як лайк як поддержка як поделиться ягон комментария нависен подписаться накарда бошем подписаться кунен ва якҷоя ҳаракат мекунем ки ба мақсадҳои худмон бирасем дӯстон максимально видеои тоза максимально видеои честни бе ягон чиз ҳамаш дар ҳамин ютубмон мебирояд дӯстон ба ҳамин хотир дӯстон видеоро аз даст натен дарсҳоро бихонен хушрӯ ва бо дастгирии якдигар ва бо хости худо аввал бо хости худо ва баъд бо дастгирии якдигар ба мақсадҳои худмон худо хоҳад мерасем пас дӯстон интизор бошен дарсҳорани мебироянд ҳозир ин ҳамин видеоро кардестам бо насиби худо хоҳад дарсҳоро мекунам видео ва мепартоемшон пас дӯстон як бори дига мумкин шалпар шида бошен ҳамин гапа шунавиданам не ки хай мегӯм ки айётон наброрен агар подписаться накарда бошен подписаться кунен лайк намонда бошен я лайк монен ягон дӯстотон ягон мардуме ки мисол надоранд хабар аз дарсҳои мо аз видеои мо равоншон кунен ворам бинанд ва якҷоя ёд мегирем забони англисӣ насиб худо хоҳад мумкин ки ҳамин моҳ мумкин ки моҳи дигар уже ютуб канали ба забони русиро кушоем ва уҷа дани мисол мефаҳмонем ман шумо дар ҳамин видеои ҳамин ютуб каналам мегӯм ки агар желаниятон бошад бидорем подписаться кунед ва якҷоя ба мақсадҳои худ хоҳем расид худо хоҳад бо дуо бошен то дарсҳои оянда